аз рӯи натиҷаҳои мулоқоту музокироти сатҳи олии тоҷикистону эрон бо иштирок ва дар ҳузури президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён 23 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид. зери баёнияи муштараки президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва президенти ҷумҳурии исломии Эрон сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Масъуд Пизишкиён имзо гузоштанд. дигар санадҳои имзошуда барномаи ҳамкорӣ миёни вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати умури хориҷии ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ миёни палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкати саҳомии намоишгоҳҳои байналмилалии ҷумҳурии исломии Эрон дар соҳаи намоишгоҳӣ, барномаи иҷрои ҳамкорӣ миёни вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва созмони банодир ва дарёнавардии ҷумҳурии исломии Эрон дар рушди транзити бор тариқи бандари Чобаҳор, ёддошти тафоҳум миёни агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон ва ташкилоти генералии нозиротии ҷумҳурии исломии Эрон оид ба ҳамкорӣ дар самти муқовимат ба коррупсия, ёддошти тафоҳуми омӯзишӣ миёни хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва маъмурияти гумруки ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ миёни агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва созмони миллии стандарти ҷумҳурии исломии Эрон дар соҳаи стандартизатсия ва метрология, ёддошти тафоҳум дар заминаи беҳдошти чорво ва байторӣ миёни кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати ҷиҳоди кишоварзии ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳум миёни кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ноиби президент оид ба кор бо занон ва оилаи ҷумҳурии исломии Эрон оид ба ҳамкорӣ дар самти занон ва оила, ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ миёни агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва маркази омори ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳум миёни саридораи бойгонии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва созмони аснод ва китобхонаи миллии ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ миёни агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати иртиботот ва фановарии иттилооти ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ миёни муассисаи давлатии маркази исломшиносӣ дар назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва маркази таҳқиқоти илмии маҷмаи ҷаҳонии тақриби мазоҳиби исломии ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳум миёни вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати мероси фарҳангӣ, гардишгарӣ ва саноеи дастии ҷумҳурии исломии Эрон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи ҳунарҳои миллӣ ва муосир, ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ миёни маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва маркази пажӯҳишии шӯрои исломии ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳум миёни маркази ҷумҳуриявии илмии хуни тоҷикистон ва созмони интиқоли хуни Эрон, барномаи амалҳои муштарак ба ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ миёни вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва созмони беҳзистии ҷумҳурии исломии Эрон дар заминаҳои иҷтимоӣ ва ҳимоят аз гурӯҳҳои осебпазир, ёддошти тафоҳум миёни академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва пажӯҳишгоҳи муҳандисии генетика ва биотехнологияи ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳум миёни донишгоҳи миллии тоҷикистон ва пажӯҳишгоҳи муҳандисии генетика ва биотехнологияи ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳум миёни донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино ва пажӯҳишгоҳи муҳандисии генетика ва биотехнологияи ҷумҳурии исломии Эрон, ёддошти тафоҳум миёни донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур ва пажӯҳишгоҳи муҳандисии генетика ва биотехнологияи ҷумҳурии исломии Эрон.